Духтарои азиз, байтала бомбеша ёфтем, наконец-то. Муброрем гуфтагӣ будем ку да-да-да-дан. Байталча бинетон, ҳақиқӣ от. От мисан от. Ёбетон кани ин кас агиҷо. Мана шумоба ҳақиқӣ байтал. Харкас. Шкеп киси бесун. Ама кулово нахе номша наки нахе данам данишкофи наму гантелча ям кулови назана бу нахери рата нахе рагу бузаним даам дирин ҷавоб де. Сағиро, сетами чорта гирем, киса кунба баланд боша. Айҳудай ҳами арӯсо бурои. Номи Олло, ясм надорам. Ба худо қасам, аби пили даже надорам. Ба номи худо, ба номи Олло, ясм надорам, намедонам чӣ кор кунам. А бача мон пилира дорум. То қадар Тоҷикистон хеле ки то вақте ки зан надорӣ, гапи тура хонагиё гӯш мекунанд. Баъде ки зан гирифтӣ, чӣ гапе ки гап зад, меган ира занаш ёд додагия. Одам айпити мумкин зиндагиша вайрон карда боша. Яке одам мега пай духтари хушура бид, медора хона, зан шава, мебинара қурбақа, мега худо санг шава ҷарш кунам. Мехоҳед вазни худро кам кунед, аммо намедонед, ки чиро истифода баред. Роҳи ҳалли ин мушкили шуморо пайдо кардем. Зенслин Про, маҳсулоти тода табиӣ истеҳсоли Тоҷикистони худ омода, дар муддати як моҳ вазни шуморо 5 то 10 кило зиёдтар хароб мекунад. Барои маълумоти бештар ва заказ кардан дар комментарияи видео Зенслин нависед, мо рақамҳои худро ба шумо равон мекунем. Агар ман Агар ту дар дашти намихе бузург дар дашти бузург деҳқон шавам, аҳа ту ҳозире ки аҳа ха аҳа ҳамроҳи ма ҳамаи нами гандумоя бадаравӣ, ҳа? Зуд кара ҷавоб де. Агар мо Ҳм? дар ҳамун дашти бузург Ҳм? ҳамроҳи ту Ҳм? бошем, гандум дар ҳам ҷош нон мешавад. Ҳозире ки ба хотири ман ҳамроҳи ман инами қадар гандумзора дарав кунӣ? Ту ҳозирӣ ма Ҳм? гандумотуна Ҳм? медравам, орд мекунам, зиёдтие ки орд тагиям сабус мекунам, говотон наметам, ортона нон мекунам, хунатон наметам. Ту ҳозирӣ гандуми хичон гандумои ҳамсояшон чанд гектарӣ боша, она шава бара дарахтаро хати усталбош медравам. То кадай знат где ты находишься, ҳамун дашта адресои местоположениеша парто ахида ахида менеҷериш мебуроя, баъд смс мекунем, ответча. Локо. Бачаҳо, ҳозир проверка мекунем диханикоро, саломатимона рафтем. Как надо, зан надорӣ, бихе биро хӯрак, саатам 12-и шав шуд. Рафтори ту сарамета нагуфта, оромиш мекунам бам хали музика. Ту томети гайкуи нерва, смса қабак стерва. Ман чени шумо будам, элчаи занбур чапа мекардам. Кӯдак будам, калонора қати ҳамсошон медидам. Ҳозир калон шудам, кӯдакоро қати ҳамсошон десам. Ин чӣ давраҳай? Э, ки ягон мультики нав медона, бига тамошо кунем, бием бозӣ кунем. Чени шумо, чени шумо будам, дар шлёпкиё ва чапа намепӯшидам. Ман чени шумо будам, хиёл мекардам тори кун бибирои аброра меқапӣ. Ман чени шумо будам, кавтарқапӣ мерафтам тори криша. Ман чени шумо будам, мис ҷамъ мекардам, мефурӯхтам. Ман чени шумо будам, да хиёл мекардам кадоми бисёр бихӯрам. Ман чени шумо будам, да фикр мекардам духтарора очоҳошон таваллуд мекунам, бачаҳоро отоҳошон. Ман чени шумо будам, хиёл мекардам кӯдаконро лакрако меорам. Хоб, ака, ҳисоб ку, чанд сум мешавад? Яка, ма ку нархи доруота ҳисоб кардам. Ту чиро ҳисоб кардаси, яка? Ман боқимонда умрама ҳисоб кардаистам, лекин байни нархи дору туғри намегирифтам. Чива? Аида бумрам арзонтар меғалтидааст. То пеш на мошина пайка. Я телефон подарка. Э бача, ту гӯштин гирифтӣ. Ба худо, тамошо кунед, кайф кунед, лайк бизанед, комментария кунед. Э бача, салто рафти, шаҳрвандам кай, валло. А ба худо. Чико кунем? Биям, якай Ғолиб бия, як бусӯзонумаш. Алё, акай Ғолиб, баам пеш кохи борбада биё. Ихай, биё охи. ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ। Салом алейкум. Алейкум ассалом. Э бача, қате занг задӣ, ба хайрай? Ба хайрай. И мошини кияй? Мошинчаи худо. Ай худат? Ова. ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆ, ਤੂੰ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਨੀ, ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ ਮੁੰਡੀ। И БМВ ае, и БМВ GC ай. Ова. Калитоша буте, як кругай кунем. 1:46 мерам, миём, як фахр кунем мошино. Чӣ гуфтӣ? Миём ҳозир, ҳозир миём, 1:46 мерам. Додари ман мошин харида, ҳозир миём. ਤੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਜੇ ਨਸ਼ੀਲੇ ਨੈਣ ਹੋ ਗਏ, ਸਿੱਖ ਕੇ ਅਦਾਵਾਂ ਸ਼ਰਮੀਲੇ ਨੈਣ ਹੋ ਗਏ। Алё. Лабай. Э ака, 1:46 мерам, миём гуфти, 3 соат шид, гуҷодаи ту? Хай, додармо мошин гирифта, гуфта гуфтем як Кӯлоб рем, Кӯлоб омадам, ака. Хай, мошини додармон, ҳам Кӯлоб омадем. Миём, э бача, ай. Э ака, кушташ. Мошини ма кусино. Ака, ту нари, ҳами мошин тафтен, ҳами як бор баъд мерам, миём. 1:46 мерам, миём, як фахр кунем мошино. Чӣ гуфтӣ? ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ।